зиндагӣ ишқ аст, афсона не. оне ки ишқро офарид, девона нест. ишқ он нест, ки дар канораш бошӣ. ишқ он аст, ки бо ёдаш бошӣ. маро мепурсидӣ, дар дунё кӣ будӣ? ту будӣ, ки маро ошиқ намудӣ. худовандо, маро аз ғам раҳо кун, ки ман девона мегардам ба зудӣ. бароям суоле доданд, гуфтанд оё девона ошиқ шуда метавонад? аз ин суол гирьяам омаду гуфтам, девона ӯ худ ошиқ аст. гуфтанд чӣ гуна? гуфтам он гунае ки ӯ худ ошиқ буду девона шуд. баҳори гул бисёр аст, баҳори умр як бор аст. дар олам ошиқӣ бисёр аст, на ҳар ошиқ вафодор аст.